Тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва бо ҳафтаи сипарӣ гардид ин шом дида ба дидори ҳамдигар расидаем. Умедвор ҳастем, ки хуб ва хуш ҳастед ва ҳамешагӣ ҳафтаи як маротиба ва такроран рӯзи шанбе барномаро манзури хонаводаи шумо мегардонем. Барномаи тиббии тавсияи табибон аст, ки наздик 30 дақиқа манзури ҳар яки шумо гардонида мешавад. Дар ин барнома мо кӯшиш мекунем, ки ба ҳар яки шумо бобати ин ё он беморӣ, пайдоиш, муолиҷа ва роҳҳои худро эҳтиёт намудан аз ин ё он беморӣ ба шумо маълумоте пеш оварда бошем. Ин шом бошад, мо тасмим гирифтем бобати бемориҳои равонӣ, майзадагӣ ва нашъамандӣ суҳбате дошта бошем. Ин шом дар меҳмонии барномаи мо муҳтарам Ниёзов Алиакбар Маҷидович, духтури асабшиноси Маркази саломатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар як вақт табиби амрози равонии Маркази бемории рӯҳӣ ва ёрии наркологии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳастанд. Ва хуб, духтур, даъвати шуморо ба барнома хуш омадед мегуфтам. Ва чун аз мавзӯи барномаи мо ҳар тамошобин ва ҳар нафаре, ки моро ин лаҳза тамошо мекунанд, худ аллакай гӯем фаҳмиданд, ки мо ин навбат бобати бемории равонӣ ва майзадагӣ, инчунин нашъамандӣ суҳбат хоҳем кард. Ва одатан бемориҳое ҳастанд, ки дар як фасли сол хуруҷ мегиранд ва баъзан бемориҳо ҳастанд, ки ҳамеша ҳастанд, ҳамеша дар ҷисми инсон дида мешаванд. Ва ман мехостам дар навбати аввал андешаи шуморо бобати бемории рӯҳӣ ва ин чӣ гуна беморӣ аст, чӣ тавр сар мезанад ва роҳҳои пешгирӣ ву муолиҷаи он андешаи шуморо ба таври мукаммал шунавида бошем. Марҳамат. Бемориҳои рӯҳӣ ин як гурӯҳи бемориҳое мебошанд, ки инҳо бемориҳои ирсӣ гуфтан мумкин аст дар бисёр вақт, чунки бемориҳои рӯҳӣ ирсӣ буда, аз як насл ба насли дигар мегузаранд. Ва одатан бемориҳои рӯҳӣ дар марказҳои равонӣ ё худ рӯҳӣ бистарӣ шуда, дар як сол ду ё се маротиба табобат мегиранд, вобаста аз ҳамун вазъияти рӯҳии худашон. Дар дигар вақтҳо бошанд, онҳо дар дармонгоҳҳои дар назди марказҳои бемориҳои рӯҳӣ ҷой дошта омада, муроҷиат карда, табобатҳои дармонгоҳӣ гирифта меистанд. Ин гуна ашхоси бемориҳо ва дохил мешаванд маҷзубиятҳо, маҷзубиятҳои шакли оддӣ мегӯянд, маҷзубиятҳои шакли параноидӣ мегӯянд, маҷзубиятҳои дарки козибӣ мегӯянд, ки ин гуна бемориҳо бемориҳои ҷиддӣ буда, омилҳои пайдоиши инҳо асосан ирсӣ мебошанд, ки дар вақти ба равонпизишкҳо муроҷиат намудани ин гуна ашхосҳо табибони равонпизишк бисёртар дар вақти ҷамъ кардани шикоятҳо бисёртар ба ирсияти, яъне авлоди авлодҳои гузаштаи ҳамин гуна бемориҳо аҳамияти ҷиддӣ дода, сабаби пайдоиши ҳамин бемориро бисёртар ба ирсияти ноороми ҳамин авлодҳо алоқаманд мекунанд. Ва хуб, инҷо, доктор, мо оё гуфта метавонем, ки як оилае ҳастанд, солим ҳастанд, ин намуди бемориро ягон нафар аъзои оила аз сар нагузаронидааст ва як пас аз гузашти якчанд тавлиди наслҳо, гӯем, дар яке аз он аъзои оила, гӯем, чунин беморӣ ба қайд гирифта мешавад? Ва инҷо чаро чунин мешавад? Ин вобаста, албатта, ба ҳамун ташаккули тарзи ҳамун тарбия ёфтани ҳамун оила. Масалан, агар оила дар оила бисёртар агар ҷангу ҷанҷол дида шавад, агар ҳамун оила, чӣ гӯем акун, ба як тарзи дурусти зиндагӣ дар он ҷо дида нашавад, масалан гирим, агар фақат ҷангу ҷанҷолҳо бисёр бошанд, нокомиҳо бошанд, акун бо забони оддӣ гӯем, агар ғурбату кулфатҳои зиёд дида шавад, агар таъсири ҳамин ба ягон аъзои оила таъсир карда истода, ҳамун шахс рӯҳаш тағйир ёфта, коста шуда истода, ба бемории рӯҳӣ инчунин гирифтор шуданаш. Яъне аз ин бармеояд, ки духтур, ин намуди беморӣ дар давоми зиндагии инсон низ метавонад пайдо шавад. Дуруст қайд кардид. Дар давоми зиндагӣ ҳозир, масалан, маними замони мо ҳозир ҳамин бисёр мушоҳида шуда истодааст, ки бисёр муроҷиат мекунанд. Масалан, ба муҳоҷирати меҳнатӣ бисёртар шаҳрвандони мо ба Федератсияи Россия сафар мекунанд, бо ҳар хел нокомиҳо ба он ҷо дучор гашта, аз он ҷо бармегарданд бо ҳамин хел нишонаҳои бемориҳои рӯҳӣ, ки мо бисёртар ба мо муроҷиат мекунанд. Мо онҳоро ташхис мегузаронем, табобат мекунем, бистарӣ мекунем, ба қайд мегирем ва бо онҳо корбарӣ мекунем. Ва имрӯз дар қайди марказ чанд нафар истодаанд ин намуди ин бемориҳо? Бемориҳои агар фақат рӯҳиша гирем, агар маҷзубиятҳоя, инчунин сустақлиҳо ба ин ҷоҳо дохил мешаванд, зиёда аз 1500 нафар дар қайди диспансерии мо ҷой доранд бемориҳо, ба ғайр аз онҳое ки бо дар кати бистарӣ ҳастанд. Умуман ҳаминҳо зиёда аз 1500-ро ташкил мекунанд. Хуб, инҷо, духтур, одатан шояд ба шумо ҳам бо чунин шикоятҳо шояд аъзоёни оилаи чунин нафароне, ки ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, муроҷиат карда бошанд. Мегӯянд, ки хуб, моҳе хуб буданд, моҳи гузашта хуб буданд, мо ин моҳе ки истодаем, дар ҳаракатҳояшон як ҳаракатҳои ноҷорро мебинем ва аз ин лиҳоз ман назди шумо омадам, то оне ки маълумот гирифта бошам. Чӣ гуна пайдо мешавад нишонаҳои ин бемории рӯҳӣ ё худравонӣ? Ин гуна ашхоси бемориҳо асосан дар баҳору тирамоҳ хуруҷ мегиранд. Масалан, вақте ки табиат бедор мешавад, табиат зинда мешавад, дарахтҳо мешукуфанд, гул мекунанд, дар ҳамин вақтҳо ин гуна ашхоси бемориҳо ба ҳолати беқарорӣ, безобитагӣ, серҳаракатӣ, сергапӣ ва идора карда натавонистани худашон ва ба ҳар ҷо, ба ҳар тараф баромада мераванд ва дар ҳамин вақт онҳоро ҳаммаслаконашон ё наздикони оила кофтуков мекунанд, рафта ёфта мебиёянд ва баъд гирифта ба диспансер мебиёранд, ки мо дар ҳамин вақт инҳоя ба инҳо ташхис мегузаронем, дорувориҳо мегузаронем, лозим шавад бистарӣ мекунем. Бо баъд аз бистарӣ, албатта, дар як сол 4-5 маротиба омада муроҷиат карда меистанд. Доим инҳо бо дорувориҳои нейролептикӣ мегӯянд ё психотропӣ зиндагӣ ва умр ба сар мебаранд, чунки агар ин доруҳои инҳо вақташ истеъмол карда нагарданд, агар бо ҳамон хеле ки шумо гуфтед, ҳолати рӯҳӣ ё равонии инҳо вобаста ба ягон ангезиши муҳити атроф вайрон мешавад ва инҳо ба аъзои оилаҳои худ халалдор ҳастанд, ба масалан ба ҳамсояҳо, ба маҳаллаҳо ва берун аз он халал мерасонанд ва худро идора карда наметавонанд. Рафтори худро гӯё инҳо ба як шакли олами худ тасаввур мекунанд, ки дар ҳамин вақт ба мо муроҷиат мекунанд аъзоҳои оилаҳои онҳо ва мо бо инҳо корбарӣ мекунем, доруҳо менависем. Ва хуб, инҷо, духтур, маъзарат мепурсам, тасаввур кардем, бори аввал дар як оила бо чунин намуди беморӣ рӯбарӯ мешаванд, бо чунин нишонаҳо рӯбарӯ мешаванд ва бояд муносибат чӣ гуна бошад бо чунин нафарон, чӣ гуна муносибат кунанд, то оне ки он нафаре, ки гирифтори бемории рӯҳӣ ё равонӣ шудааст, муносибати нафари солим бо онҳо бояд чӣ гуна бошад то ҳозир кардани назди табибон ё то омадани табибон, чун бори аввал чунин нишонаро мегӯянд пайдо мекунанд ё мебинанд? Вақте ки ҳамин нишонаҳоро хешовандон ва наздикони ҳамин оилаҳо бори аввал мебинанд, онҳо ба таҳаллука меғалтанд. Бисёр вақт инҳо муроҷиат накарда, пинҳонӣ ҳамин бемора хона азоб дода нигоҳ медоранд. Чунин ҳолатҳо буданд? Бисёр ҳастанд ин ҳолатҳо, ҳолиам мушоҳида мешаванд. Инҳо бурда ин гурӯҳи ашхосҳоро рустӣ ба мана муллоҳо мехононанд. Яъне ин хуб аст? Ин хуб нест. Ин хуб нест, чунки мебаранд, мехононанд. Вақте ки агар ки ҳамин кор кардӣ нашуд, баъд инҳо ба духтури асаб муроҷиат мекунанд. Баъд агар ки нашуд, баъд албатта бо дар охир ба дасти рӯҳшинос омада мерасанд ва дар ҳамин ҷо омада албатта инҳо роҳи худашонро меёбанд. Мо ба ин ашхосҳо ва хешовандони онҳо ҳамкорӣ мекунем, корбарӣ мекунем, муолиҷаҳо таъин мекунем, инҳо беҳтар мешаванд ва ҳамин кади инҳо роҳи худашонро дар ҷамъият ёфта мераванд. Ва хуб, инҷо ман доктор андешаи шуморо бобати ана ҳамон саволи болоина мехостам ба пуррагӣ шунавонида бошем ба тамошобинони азиз. Бояд муносибат чӣ гуна бошад бо чунин нафароне ки гирифтори бемории шумо дар назар доред аъзоҳои оилаҳои онҳоро нисбат? Чун бори аввал ин бемориро мушоҳида мекунанд, чӣ гуна муносибат бо садои баланд хомӯш шав гӯянд ё он чизе ки мехоҳад наздаш гузоранд, чӣ кор кунанд то оне ки зиёнаш нарасида бошад? Ҳарчанд онҳоро дар хонаҳои алоҳида бояд бо нигоҳ доранд, бо суханони бисёр нарм, бо суханони нағз бо онҳо муроҷиат кунанд, чунки онҳо дар вақте ки ҳамин хуруҷҳо мешавад, онҳо худро гӯё гум мекунанд, ба олами худ медароянд ва яхе ва гурӯҳи ашхосҳое дар аъзои оилаҳои онҳо ёфт мешаванд, ки бо инҳо дағалона рафтор мекунанд, намефаҳманд инҳоя ва то он ки то вақте мерасад ки ба назди мо омада мерасанд, як вақти тӯлонӣ мегузарад. Дар ҳамин вақт бемор хеле азоб мекашад. Ҳамин хеле ҳодисаҳое ҳатто мешавад ки онҳо бо онҳо ҷангу ҷанҷол мекунанд. Ва инҷо чун доктор гуфтем, муҳлати муолиҷаи он наздик 2 моҳ тӯл мекашад. Муолиҷаи онҳо асосан ин муолиҷаҳо дуру дароз ҳастанд. Агар беморе ки аввалин маротиба шумо гуфтед ки бори аввал дар ҳамин оила пайдо шуд, албатта дар вақти муроҷиат ба мо онҳо аввалаш ки бистарӣ карда мешаванд дар маркази равонпизишкӣ дар муддати 45 кат рӯз мегӯяд. Дар ҳамин муддати 45 шабонарӯз онҳо бистарӣ шуда, ташхисҳо гузаронида, онҳо пурра аз ақидаи табибон мегузаранд ва ташхисашон аниқ мешавад ва дар оянда баъди бистарӣ онҳо ҳар 3 моҳ дар як сол 4 маротиба омада бо табиби худ ҳамкорӣ карда доруворҳои худро истеъмол карда мегарданд ва дар ҳамин вақт онҳо табобат ёфта дар оянда роҳи худашонро дар ҷамъият ёфтаншон мумкин. Яъне ба атрофиён зиён намерасонанд? Ба атрофиён дар ҳамин вақт зиён намерасонанд. Агар ки инҳо муроҷиат намекунанд, як хел гурӯҳҳо ҳастанд ки гурехта мераванд, аз бистарӣ даст мекашанд ва дар натиҷаи истеъмол накардани доруҳо рӯҳи онҳо бисёр коста гардида, ба пеши чашмони онҳо ҳар хел чизҳои набуда пайдо мешавад, ба гӯши онҳо овозҳое пайдо мешавад ки умуман ҳамин гӯё ягон шахс ба ӯ ягон муроҷиат карда, ягон фармонбардорӣ мекунад. Инҳоро слуховая ё зрительная галлюцинатсия мегӯянд. Дар ҳамин вақт бо ин хел беморҳо шӯхӣ накарда, аъзоҳои оилаҳои онҳо бояд омада муроҷиат кунанд. Мо дорувориҳо менависем, доруҳошонро вақташ истеъмол кунанд. Агар нишонаҳои ҳамин бемориҳо гум шуда, онҳо баъд дар ҷамъият бояд бо ҳамин ҳолат ворид шаванд, чунки ҳамин хел ба ғайр аз берун аз бистарӣ онҳо дар як сол барои ҳамин 4 маротиба муроҷиат мекунанд. Дорувориҳои худро аз рӯи ҳамон тавсияи табибон бо назорати аз аъзоҳои оила бояд истеъмол карда шавад. Ташаккури зиёд. Ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва ин шом дар меҳмонии барномаи мо муҳтарам Ниёзов Али Акбар Маҷидович, духтури асабшиноси маркази саломатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва дар як вақт табиби амрози равонии маркази бемории рӯҳӣ ва ёрии наркологии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳастанд. Ва инҷо мо духтур бобати оё намудҳои ин беморӣ ман мехостам андешаи шуморо шунавида бошем. Намудҳои бемориҳо чанд намуд ҳастанд, шояд намудҳои зиёде доранд ва имрӯз кадоме аз ин бештар ҳангоми ташхис ба назар мерасад ва кадоме аз ин намуд хавфноктар аст? Гурӯҳи намудҳои бемориҳо инҳо ба гурӯҳи маҷзубиятҳо дохил мешаванд. Маҷзубиятҳо дохил мешаванд, тақсим мешаванд ба маҷзубиятҳои шакли оддӣ. Онҳоро дар вақти Иттиҳоди Шӯравӣ бо забони русӣ шизофрения мегуфтанд. Шизофрения простая форма ин маҷзубияти шакли оддӣ мешавад, ки бисёртар айнаҳо вомехӯранд. Сони маҷзубиятҳои шакли параноидӣ вомехӯранд, ки инҳо албатта бемориҳои аз ҷиҳати рӯҳӣ бисёр вазнин буда, онҳо бисёртар дар марказҳои равонпизишкӣ нигоҳ дошта мешаванд, чунки дар ҷамъият бо онҳо ҷамъият бо душворӣ рӯбарӯ шуданаш мумкин аст. Ва имрӯз бештар кадоме аз ин намудҳо дар қайди шумо ҳастанд ё беморон муроҷиат мекунанд? Бисёртар ҳамин намудҳо дар мо ҳастанд. Маҷзубиятҳо, маҷзубиятҳои шакли оддӣ, маҷзубиятҳои параноидӣ ва бо мегӯянд, ки маҷзубиятҳои дарки козибӣ. Ба гӯши онҳо овозҳои тамоман набуда омада онҳоро ба ҳар роҳҳо кашола мекунад, ки инҳоро маҷзубиятҳои дарки козибӣ мекунанд. Ва мо ин гурӯҳи маҷзубиятҳои ба гурӯҳи бемориҳои равонии вазнин дохил мекунем, ки онҳо ҳамеша дар зери назорати равонпизишкон қарор доранд. Мо ин шом тасмим гирифтем бобати бемории равонӣ, инчунин майзадагиву нашъамандӣ суҳбате дошта бошем. Ва ман ин лаҳзаи дигар бошад, доктор, мехостам андешаи шуморо бобати беморие, ки чун аллакай дар боло унвон кардед ва майзадагӣ низ инчунин шунавида бошем. Оё мо метавонем як нафаре, ки аз меъёр бештар, масалан гӯем, бо машруботи спиртӣ, масалан, истеъмол мекунанд ва аслан кадом нафарро ё киро мо метавонем гуфт, ки ӯ гирифтори бемории майзадагӣ шудааст? Дуруст, саволи бисёр муҳим. Ҳозир дар байни ҷамъияти мо ҳамин хел ашхосҳо хеле бисёр шудаанд. Ин албатта вобаста бо ҳамон таъсири муҳит, омили муҳит, омили оила ин ба назар мерасад. Бисёртар майзадагӣ дар оилаҳои, хеле ки худтон медонед, носолим ба вуҷуд меояд. Он оилае, ки дар он оила шахс дуруст тарбия наёфтааст, зиндагии худро ӯ ба пеш бурда наметавонад, чунки ӯ аввалаш ки ягон маълумоти аниқ надорад, ояндаю нақшаи худро дуруст ба ҷо намондааст, ягон ихтисос надорад. Майзадагӣ аз бисёртар дар ҳолатҳои бекорӣ вомехӯрад. Шахс вақте ки бекор мемонад, кор намекунад, ягон ихтисос надорад, ягон дар байни ҷамъият бисёртар дар байни ҳамин хел гурӯҳи бекориҳо бисёртар ин вомехӯрад. Ва инҷо хуб, доктор, бемориҳое ҳастанд, ҳар беморие, ки дар ҷисми инсон пайдо мешавад, албатта он муолиҷашаванда аст. Албатта, дуруст, дуруст. Ва кам дар кам бемориҳое пайдо мешаванд, ки дар ҷисми инсон мемонад ва он нафар ҳамешарӯзӣ гӯем зери назорати табибон меистад. Ва оё ин намуди беморие, ки чун майзадагӣ унвон кардем, муолиҷашаванда аст ё на? Муолиҷашаванда бояд бошад, чунки агар табибон бо ин гурӯҳи бемориҳо тамоми умр албатта мубориза мебаранд бо чунин ашхосҳо, албатта ҳам аз табибон вобастагӣ дорад ва ҳамчун аз худи ҳамун шахс, аз иродаи ҳамун шахсе, ки ӯ майзада аст. Агар ӯ иродаи мустаҳкам дошта бошад, баъди муолиҷаҳои давравию тавсиявӣ аз истеъмоли машруботи спиртдорӣ дар оянда истеъмол мекарда, ки худдорӣ кунад, дар ҷамъияти солим ворид шавад, ба ягон кори дуруст овора шавад, албатта ӯ аз ин роҳ баромада метавонад. Яхе бо гурӯҳҳое ҳастанд, ки онҳо дар байни ҷамъият худро идора карда наметавонанд, ба ягон кор машғул нестанд, доим дар хона бо зану фарзандон ҷангу ҷанҷол мекунанд, ҳатто сару либосҳои худро бароварда мефурӯшанд, ки аз ҳамин машрубот дастрас карда рӯзи худро. Ва баъзан ҳолатҳое ҳастанд, доктор, ки мегӯянд, ки мо бурдем ба беморхона, хобонидем, як вақти муайян муолиҷа гирифтанд ва хуб шуданд ва як вақти муайяни дигар мегузарад, гуфтанд бозгаштанд боз ба ҳамон хулқи пешина. Пас инҷо чӣ дида мешавад? Яъне муолиҷаи нотамом, муолиҷа иродаи мустаҳкам набудан. Инҷо боз ҳамон дар бораи ирода албатта гап меравад, ки беирода бо ин ашхосҳое ки ба бемориҳои музмини майзадагӣ гирифтор шудагӣ ҳастиянд, мо мегӯем ки ноҷӯриҳои рӯҳӣ ва ахлоқӣ дар натиҷаи истеъмоли машруботи спиртдор гуфта гап мезанем. Ҳозир ҳамин луғати забони тоҷикии навба ин гуна ашхосҳо беирода ҳастанд, онҳо иродаи мустаҳкам надоранд. Онҳо дар боз як бори дигар мегӯем ки ба ягон кори чӣ гӯем акун чӣ хел дуруст ба ягон кор машғул нестанд. Онҳо умуман машғул шудан намехоҳанд, яъне чун фақат дар роҳи ҳамин майзадагӣ дар фикру хаёл ҳастанд. Яъне бекорӣ ба ин роҳ меорад, бекорӣ ба ин роҳ мебарад. Ва хуб доктор, сабаби асосӣ ҳамин пайдоиши бекорӣ ин албатта бо натиҷаи бекорӣ ба даст дароварда натавонистани маблағ барои зиндагиро пеш бурдан ва бо ҳамин ана ҳамин асос мешавад ки онҳо ба роҳи майзадагӣ мераванд. Ва инҷо доктор баъзан ҳатто шоҳид ҳам шудаем ва шояд ба маркази шумо бисёр нафарро муроҷиат кунанд ва як истилоҳи халқӣ аст ки гӯё ки як нафар гӯем бештар ба ҳамон нӯшидани машруботи спиртӣ шавқу майл пайдо кардаанд, ки шояд моҳҳо аллакай мешавад ва мегӯянд ки фарзандонашон бурданд, гӯё ки иваз кардани хун як мафҳуме ҳаст. Ва оё ин ҳам як роҳи муолиҷа аст? Ба фикри ман ин ягон роҳи муолиҷа нест. Роҳи муолиҷа ин ҳамин иродаи мустаҳками ҳамон шахс бояд бошад, ки ӯ дар ҷамъият як, ду, се ва якчанд маротиби дигар хато кард, вай бояд аз ҳамин таҷрибаи худ аллакай хулоса барорад, ки вай бояд ин корро такрор накунад. Муолиҷаҳое ки гирифт, бояд вай ба назди табиби худ ҳар моҳ омада, баъди табобат омада маслиҳат карда истад ва инчунин боз ин вобастагӣ дорад ба аъзои оила. Агар вай мард бошад, бисёртар ин ба мардҳо вомехӯрад. Аъзои оилаи онҳо кӣ мешаванд? Ҳамсари онҳо мешаванд, ки онҳо бояд нисбати онҳо ҷиддӣ ғамхорӣ назорат кунанд. Ва муносибат бояд чӣ гуна бошад доктор аъзои оила бо чунин мардоне ки албатта кам дар кам шояд ба назар расанд, бояд муносибати оила чӣ гуна бошад бо чунин нафарон? Ва гӯянд ки ё худ модар ба фарзанд бигӯяд ки падаратро гир, боз нӯшида омадааст ва афтодааст дар дами дар. Ва хуб ба шавҳар бо як гӯем лаҳҷаи дағалона муносибат мекунад, боз нӯшидӣ, даф шав. Бояд чӣ гуна бошад муносибат? Муносибат бисёр бисёр чӣ гӯем, бисёр бо як ахлоқи баланди инсонӣ бошад. Онҳоро тагипо накунанд, бо дашном надиҳанд, аз хона бароварда. Ҳатто ашхосҳое ҳастанд ки дар кӯча мемонанд, дар берун аз дар, онҳо дар хиёбонҳо, дар боғҳо масалан хоб мераванд, ки ин тамоман ҳамчун ба одоби ахлоқи ману шумо инсонҳо ин рост намеояд. Нисбати онҳо бояд аъзоҳои оила ғамхор бошанд, доимо бо табиби нарколог онҳо ҳамкорӣ. Ва оё мешавад ки доктор аъзои оила бевосита табиби он нафар шуда бошанд? Ва чун гуфтанд, дидан, нӯшидан омаданд, ва чун модар хушзабон аст ва мегӯяд, хуб ба фарзандаш мегӯяд, хуб фарзанди азизам, рав падарат омаданд, падаратро гир, ба ҷои хобашон бар. Ва чун субҳ мерасад, баъзан суоле мекунед, ҷавоб мегӯям, ман намедонам шаб чӣ шудааст, мегӯям баъзан шояд бисёре аз онҳо. Мисолҳо бисёр вомехӯрад. Дар ҳақиқат онҳо бояд бо ин шахсе ки дар оила ҳастанд, албатта ҳамеша ғамхор, онҳоро эҳтиёт кунанд, ки онҳо дар вақти майзадагӣ ба ҳар куҷо баромада мераванд, сару либосҳоро бисёр бо як шакли фиребгӯё бошад, ки худашон меҳнат карда ёфтагӣ ё занашон ё дигарашон гирифта мебаранд. Ман ҳозир мебиём, мегӯям, бурда масалан ҳамона ба маводи ҳамин спиртдор иваз карда рӯзи худашонро мегузаронанд. Яъне аъзои оила метавонад онҳоро Баргардонад аз ин роҳи майзадагӣ ё на? Баргардонда метавонад. Ба табиби нарколог бояд аъзои солими оила ҳамбастагӣ карда, алоқамандӣ карда, ҳамкорӣ карда, зери назорати худ бояд гирад. Яъне сухани хуб ҳам метавонад? Сухани хуб албатта метавонад. Сухани хуб ин тарбияи ӯ аст. Мустаҳкам кардани иродаи ӯ аст. Пас чӣ кор бояд кард, ки чунин инсонҳо умуман дур бошанд аз ин майнӯшиву майзадагӣ? Бо инҳо албатта ҷамъият корбарӣ кунад. Бо инҳо бояд ҳамон чӣ гӯем, мана ҳамсояҳо, шахсоне ки як обрӯманд ҳастанд, бояд насиҳат кунанд. Бо роҳбари маҳалла ҳастиянд, мисол, ё масалан ҳамон ҷамъ мешаванд, ҳамашон маслиҳат мекунанд, насиҳат мекунанд, ки ин кори ту дуруст нест аст. Ту бояд зиндагӣ кунӣ, зиндагита пеш бибарӣ, ба ягон кор машғул шавӣ, ба ягон кор ба машғул шудан ба як ҳамроҳӣ карда, ёрдам карда, ба ягон кори дуруст бояд авора кардан дар кор. Яъне бо кори банд намоянд. Бо кори бояд банд намоянд, ки бо кори банд, бо кори дуруст банд шуда аз ҳамин роҳ баромада равад. Ташаккури зиёд. Ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, ва фурсате ки ба барномаи мо ё худ суҳбати мо ҷудо шуда буд, ба анҷом мерасад. Инҷо дар фарҷом, доктор, агар гуфтание дошта бошед, марҳамат. Ман ба халқи азизи худам, ба мардуми шарифи Тоҷикистон, ба мардуми сарбаланди вилояти Суғд муроҷиат карда мегӯям, ки онҳо ба тарзи ташаккули ҳаёти солим рӯ биёранд, ба нуқсонҳои рӯҳие ки дар ҷамъияти мо масалан мушоҳида мешавад, бетараф набошанд, ба марказҳои мо муроҷиат кардан ва ба онҳо масалан тавсия диҳанд. Албатта, бе тавсия ва бе ташхису муолиҷаи табиби равонпизишк ва нарколог бояд онҳо бетараф набошанд. Ташаккури зиёд. Ва хуб, тамошобинони азизу арҷманд, инҷо мо расидем ба суҳбати ин шомина. Умедвор ҳастем, ва ин чанд дақиқа суҳбате ки мо дар меҳмонии шумо будем, як лаҳзае ҳам бошад, ба худ фоидае хоҳад гирифт. Бо умеди сиҳативу сарбаландӣ, бо умеди хонаободӣ якояки шумо, то дидори дигар бо ҳар яки шумо хайру хуш мекунем. Худро ҳамеша эҳтиёт намошед ва солиму сарбаланд бошед. Хайр.